дар Тоҷикистон манъи истифодаи телефонҳои ҳушманд ё гаджетҳое ки дар махзани ягонаи рамзҳои имей ба қайд гирифта нашуданд оғоз гардид. Сабти рамз қаблан ройгон буд, ҳоло бо пул аст. Имей идентификатори байналмилалии таҷҳизоти мобилӣ буда аз 15 рақам ё рамз иборат аст. хадамоти алоқа ҳадаф аз сабти рамзро роҳе барои таъмини амният гуфтааст. ба назари баъзе коршиносон ин амал як роҳи нави пулкоркунӣ аст. ба таври автоматӣ сабти ном шудани ин чиз аллакай худаш ба роҳ монда шудагӣ буд ва метавонист ки ҳамин чизро ба роҳ монд ба таври автоматӣ. ҳозир яке аз роҳҳои камтар маблағ ҷамъ кардан аз мардум шуда аст, чунки агар ки бинем бо хабарҳои гуногун аз 10 то 15% нархи худи телефонро таҷҳизотро мегиранд, ҳолон ки телефони 10,000 сомона ҳам ҳамун аймей дораду телефони 300 сомон 500 сомон мехаридагиатон ҳам ҳамун аймей дорад. аз ширкати Net Solutions масъули сабти рамзҳо дар суҳбати телефонӣ гуфтанд, то 1 октябри имсол ҳама имейи телефони сокинон ба таври автоматӣ сабт шудаанд. телефонҳое ки баъди вуруд аз хориҷ дар мақомоти гумрук сабт нашуданд, соҳибони онҳо аз тариқи сомонаи Net Solution дар баробари сабти имей дигар пардохтҳои гумрукиро бояд супоранд. дар ин гӯшаи сомонаи имей тиҷӣ ки хидматрасониҳои онлайнӣ анҷом дода мешавад, қимати сабти имей ва дигар расмиёт нишон дода шудааст. на ҳама сокинон дар бораи чӣ будани имей ва шеваи сабти он маълумот доранд, вале медонанд ки дар сурати сабт накардан дигар ба ҷое занг зада наметавонанд. мушкилӣ мешавад ки бисёр барои фарзандошон дар роҳҳои дур ҳастанд, бисёр мушкилӣ барои ҳамсӯҳбат шудан, ҳамдигарро фаҳмидан бисёр мушкил мешавад. албатта мушкилӣ мешавад. не ки пешравӣ ин бояд ки қатъ нагардад. ма 3-4 моҳ или 5 моҳ пеш хеле пештар карда будам, ҳама смс-код омада буд. ҳукумат қарори сабти рақами имейҳоро соли 2020 содир кард ва мақомоти Тоҷикистон аз мардум хостанд ҳар чӣ зудтар имейи телефонҳои мобилии худро сабт намоянд, то мушкилиҳои дигар пеш наояд. тибқи хабари мақомот дар кишвар ҳудуди 2 миллион рамзи фаъоли имей мавҷуд аст.